салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо нишон медиҳам чӣ хел паспортҳомона проверка кунем барои въезд на Россию. Барои ин авиакассаҳо рафта 50-60 сомон платид кардан дар кор нест, ё дар Россия бошем то 1000 рубла даже платид мекунанд. Ягон чӣ дар кор нест. Худтон метавонед дар мобайни 1 минут паспортона проверка кунед. барои ҳамин то охири видео бо диққат тамошо кунед. Дар видео ҳатман лайк кунед, дар канал обуна шавед. Агар ба шумо авиабилетҳои арзон лозим бошад, ба рақамҳои дар рӯи видео буда муроҷиат кунед. иншоалло ба шумо авиабилетҳои арзон ёфта метиҳем. барои проверка кардани паспорт дар Google дар ҷои поиск менависем проверка паспорт на запрет ва ҳамин сайте ки якум биромад намиҷа медроен ва дар инҷа даниҳотона бехатогӣ пур мекунед. ҳозир ман ба шумо якум даниҳои хидматзада нишон медиҳам ва мебинем ки въезд ҳуй бошад чӣ менависа ва въезд маҳкам бошад чӣ менависа. ҳозир ба шумо нишон медиҳам. хоб, даниҳомона пур мекунем. Дар ҷои аввал ва дуюм ягон чӣ навистан дар кор не. ҷое ки ситорача ҳастай ҳамуша пур кунем ба сандаи. хоб, фамилиямона менависем. имя, отчество дар кор нестай, пол мужской, дата рождения. Гражданство Таджикистан. Тип документ загранпаспорт мемонем. Дар инҷа номери паспорта менависем. ва инҷада сроки паспорт кай тамом мешава ҳамаро менависем. ва паспорта ай куҷо гирифтагӣ бошед ҳамаро менависем. агар Россия боша Россия мемонед. ай Тоҷикистон гирифтагӣ бошед Тоҷикистон мемонед. дар инҷа бошад ҳамин дастурат кадом рақамое ки ҳаста ҳамаро бехатогӣ бояд нависен. баъде ки ҳамаша пур карден отправить запрос мекунем. ва агар въезди шумо ҳуй бошад намехели менависад въезду на территорию Российской Федерации по линии МВД России на данный момент не обнаружено. ва ҳозир боша як паспорти дига бародарат дар шумо нишон медиҳам. ура въездиш маҳкамай. вақти маҳкам бошад чӣ менависад худи шумо мебинед. отправить запрос мекунем. ва чӣ хеле ки мебинем дар инҷа дигар чӣ биромад. У МВД России имеются основания для неразрешения въезда на территорию Российской Федерации. Регион инициатор закрытая въезда город Москва. агар въезди шумо маҳкам бошад намехели чӣ мебурора. ва худи шумо метавонед бемалол паспортотона проверка кунед. агар видео маъқул шудагӣ боша ҳатман дар видео лайк кунед, дар канал обуна шавед. то видеоҳои оянда паноҳтон ба худо.